талаби пешвои миллат аз худо дар Каъбатулло барои мардуми тоҷику амну осоиши тоҷикистони азиз. Ин мавъуди калидии ин ҳафтаинаи рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мебошад ки дар матлаби мазкур аз сафари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Арабистони Саудӣ сухан меравад. Дар доираи ин сафар сарвари давлат кадом корҳои судмандеро ба сомон расониданд? ҳангоми зиёрати хонаи худо чӣ талаб карданд? Посухи ин ва дигар суолҳоро метавонед бо мутолиа кардани ин матлаб пайдо намоед. фаъолияти нимсолаи соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш натиҷагирӣ карда шуд. таҳти ин сарлавҳа гузориши матниву тасвирие дар саҳифаи 3 рӯзнома аз чоп баромадааст ки дар он аз ҷаласаи ҳайати мушовараи кумита оид ба ҷанбаси фаъолияти соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар нимсолаи аввали соли 2023 ва вазифаҳои барои минбаъда гуфта мешавад. нишастҳои матбуотӣ аз иттилооти дасти аввал то фарқ миёни таърифу тамаллуқ. бо чунин ном матлаби дигаре дар ин шумора рӯи чоп омадааст ки дар он муаллиф бартарияту камбудиҳои нишастҳои матбуотӣ ва баъзе аз камбудиҳои журналистонро ҳангоми баргузории чунин нишастҳо мавриди баррасӣ қарор додааст. нишастҳои матбуотӣ чӣ бартарият доранд? сатҳу сифати нишастҳо дар кадом сатҳ қарор доранд? рӯзноманигорон то кадом андоза аз нишастҳо самаранок истифода мекунанд? суолҳоеанд ки метавонед аз матлаби мазкур посухи онҳоро пайдо кунед. Саъдӣ Мирзоев шеър хуни ман аст. бо чунин сарлавҳа мавъуди дигаре дар шумораи нави рӯзнома аз чоп баромадааст ки дар он муаллиф суҳбати ихтисосие бо шоир Саъдӣ Мирзоев анҷом додааст. Майк Тайсон чӣ омил ӯро нобиғаи бокс кард? хонандаи закии рӯзнома, фикр кунам шумо аллакай пай бурдаед ки сухан дар бораи кӣ меравад. бале, инҷо сухан дар бораи нобиғаи олами бокс Майк Тайсон, корнамоиҳо ва шикасту бархостҳои дубораи ӯ меравад. ӯ чӣ гуна ба олами бокс пайваст? муҳаммад Алӣ чӣ гуна ба ҳаёти ин боксёр таъсир гузошт? ӯ кай ба майдони касбӣ гом диҳод ва боз чӣ шикасту рехтҳоеро паси сар кард? ҷавоби ин ҳама суолҳоро бо хондани ин матлаб метавонед дарёфт кунед. ташвиқи бесуботӣ ба кӣ лозим? ё чаро баъзе давлатҳо барои бадхоҳону хаспешагон паноҳгоҳ медиҳанд? варзишгарони тоҷик дар чемпионати осиё соҳиби 6 медал шуданд. омӯзгорӣ бо методи муосир, таниши нобаҳангом ё дар зери уқёнусҳо чӣ мегузарад? чароғи раҳнамо, ватандӯстӣ, ҷавонон дар саргаҳи он қарор доранд. пардохти ғайринақдӣ ё хубии ин навъи пардохт дар чист? ин аз дигар номгӯи мавъудҳои таҳлилии ин ҳафтаинаи рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мебошад ки мутолиаи он аз манфиат холӣ нест. моро ҳамчунин метавонед ки дар фейсбук, инстаграм, ютуб ва телеграм пайгирӣ намоед. хайр.